салом алейкум, мардими шарифи Тоҷикистон. Номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Мардими ғариби Тоҷик, зинда бошед. мавзӯи имрӯзаи мо именно барои ЗАГС ва никоҳи Иқбол ва Алмаз. 3 рӯз мешавад ман алоқа ҳастам ба 116 нафаре ки именно дар дуруни и группа буданд, группаи запрещено дар Российской Федерация и дар ватани азизи мову шумо дӯстони азиз ози пушаймон ҳастанд ва намедонанд ки чӣ кор кунанд ба ин далбаёби Иқбол. Худо лаънат кунад падари ира. Мегӯянд ку падар по бигира, фарзанд по мемонад. дӯстони азиз, занг мезананд 3 рӯз шид, мегӯям ису гӯшинед. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, хай барои ЗАГС Европа да ҳасти тари қонун саг мебаранд, ЗАГСшон мекунанд, пишака мебаранд, ЗАГС мекунанд. Ну чё мегӯ? Мега Исоқов Аюб, юрист. То ису гӯш кун мара. Ё никоҳ кардаги ҳастанд. Даже гаранти наметаҳанд. 40-60 мегӯянд ки даже никоҳ через WhatsApp кардаги ҳастанд, яъне Муҳаммад Тағоев. Бародарон мегӯянд мо ира мефаҳмем, гаранти наметаҳем. Неки бисёр одаморо мепурсем, именно одамое ки ҳозир зидди ин группа ҳастанд. Фақат номи Тағоевро мегӯянд, инами Сусик. дӯстони азиз, рӯзи шанбе мо эфир дарем. Именно бораи ҳамин тема хоҳем гап зад. Муҳаммад Иқбол, лаънат ба твори мусулмона. Лаънат ба твори мусулмона. Лаънат. Бимбирай руста. Мурдан беҳаст. Алмаз, ты чё далбаёб? Ту барои гражданство киси кора? Хай ЗАГС мекардӣ? Мефаҳмем ки барои гражданство, барои дигар корубор. Ту ҳайвон, ту гаранги чӣ ҳастӣ? Ки ту никоҳ мекунӣ, тура гуру сӯхтаги бародар. Астағфирулло, тура бародар гуфтам. Гур сӯхта. Ту ҳайвон ҳастӣ. зидди ислом нара. Хай Иқбола падараш зидди ислом буд. Алмаз, хай худо гуфтӣ ки ман савод надорам. Хай як тупои дидесемат. вақте ки мебурӣ дар сайти запрещено дар Российской Федерация и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гап задиси, баъд мара мегӯӣ ки чӣ ман мебурам гап мезанам, мара дела кардиям. Ман гуфтам ку тура далбаёб наша. охи ту 17-18 сола, 20 сола, 25 сола бошӣ, як фикр кунӣ ки ҷавони беақла. Ту як мардаки калон, соҳиби фарзанд. Ту чӯ? Натури ту далбаёб? Алмаз, ту чӯ далбаёб? Ту чӣ ку киси? Далбаёб. Астағфирулло. дӯстони азиз, дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам. рӯзи шанбе мо эфир дарем. именно бораи ҳамин тема. зинда бошед.